wonderforce.com. салому алайкум бародарони азиз, хушомадед ба канали таҷик хариду фурӯш. дар ин видеои имрӯза аз чанд дар хонаҳои фурӯшӣ ҳатман тамошо кунед ва классро фаромӯш накунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарон ва хохарони азиз, хушомадед ба канали таҷик хариду фурӯш. ҳатман дар ин канал подписатсия кунед ва ҳам зангулача мебурад, зангулачаро бозкунед. дар ин видео классро фаромӯш накунед. касоне ки хонаи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ ва ғайраҳо доранд, ҳатман дар рақамҳои мо дар WhatsApp равон кунанд. мо бепул реклама мекунем, бепул. ҳатман видеоро падилитса кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, туалет, баня ҳаст, аловхона ҳаст. ремонташ оли буд каагине, деволои забор гирифтагиянд. документ дорад. об свет дар наздикиш мебошад. ҷои верантан ҳаст. бо як чизи дига ки мактаб дар наздикиш мебошад. мактаб дар наздикишай. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. имо WhatsApp дорад. нархаш 160,000 сомонӣ. 160,000 сомонӣ. занг занед, аз номи канали мо салом расонед. бо савдо мешавад, и бародар мега. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Гулбута. 3 сотиқ замин, 6 дар хона. ин хона деэтажа будааст. об светаш доимӣ ҳаст. дута баня дорад, як туалет дорад. подвалам доштааст ин хонаҳо, подвал. документош ҳамаш саданд. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. ремонтҳои замонавианд. нархаш 700,000 сомонӣ. 700,000 сомонӣ. касоне ки харидоре, ҳатман занг занед, аз номи канали мо таҷик хариду фурӯш салом расонед. бо иншаалло и бародарам савдо мекунад. ина бародарон, худтон бинед хонаҳоро. беҳтарин хонаҳо, ремонтҳои замонавианд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Лесхоз. 6 сотиқ замин, 3 дар хона. баня, туалет ҳаст. амборхона ҳаст. об свет доимӣ ҳаст. ина бародарон, тандурам доштааст барои нунбандӣ. документош ҳамаш 100%анд. аз документ ягон камбудӣ нест. бо ин соҳиби хона мега хона ивазан мешавад ба квартира ё ба мошин. мақсад касоне ки харидора ё иваз кардан мехоҳед, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 250,000 сомонӣ. 250,000 сомонӣ. бо савдо мешавад. ҳатман занг занед, аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ашт, ноҳияи Бахмал. 8 сотиқ замин, 4 дар хона. гирдаш маҳкам кааги нест. свет, об ҳаст. документош 100%анд. касоне ки харидоре, ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нархаш 200,000 сомонӣ. 200,000 сомонӣ. ҳатман занг занед, бо иншаалло савдо мешавад. аз номи канали мо салом расонед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Лолазор, пеши заводи коргарди тилло мебошад. 8 сотиқ замин, 3 дар хона. антени барабаискиам доштааст. баня, туалет, аловхона, ҳама чиз ҳаст. об свет доимӣ ҳаст. документам дорад.
касоне ки харидоре ҳатман ба рақамҳои болои экран буда занг занед. Нархаш 280,000 сомонӣ. 280,000 сомонӣ. Бо и бародар мегӯяд ки саҳмия дорам. И саҳмияш 50 сотиқ замин будааст. Касоне ки и хонаро мехаранд ҳамчун ҳадия медодасташ. Документҳои и саҳмияш 1 амра будааст. ҳатман занг занед бародарон. И саҳмияш боғ будааст. Боғ. ҳатман занг занед. Фурсатро аз даст надиҳед бародарон.